الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. به طاعت کن عمارت خانه دین، نخوابیده بر روی اسب چوبین. غنیمت دار عمر و بندگی کن، به فکر و ذکر مولا زندگی کن. نمی آید محل گشته دوباره، اگرچه سر زنی بر سنگ خاره. نفسهای تو هر یک در نایافت، برایت گر به فکر و ذکر وهاب. چرا قدر دل جولان ندانی، به باد غفلت این درها فشانی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. бинандагони бисёр азизу гиромӣ ва падару модару бародару хоҳарои бисёр гиромӣ, аз Аллоҳи бисёр меҳрубон дуогӯ ҳастам, ки хотимаи кори ҳамаи мову шуморо Аллоҳи меҳрубон ба хайр гардонад ва Аллоҳи меҳрубон чӣ гунае ки дар Қуръон иннаҳу кана абдан шакуро, ҳазрати Нӯҳ алайҳи саломро паямбармон, паямбар ҳазрати Нӯҳро Аллоҳи меҳрубон фармуд, ки яке аз бандагони бисёр шукргузор буд. Аллоҳи меҳрубон ин хислат ва ин сифат, ки иншоаллоҳ аз ҷониби Аллоҳ мадҳ мешавад, васф мешавад, дуо кунем, ки ҳамаи моро Худои меҳрубон аз ин неъмати шукргузорӣ насиб гардонад. Аллоҳи меҳрубон барои мо умр додааст. Дуо кунем, ки то рӯзгузарониҳое, ки имрӯз дар мову шумо ҳаст, чунон рӯзҳое бошад, ки дастгири хонаи қабр ва рӯзи охиратмон бошад. Худоё, ин узвҳои дурусте, ки барои мо додӣ, забонҳомон гӯёст, чашмҳомон биност, дастҳову пойҳомон гирову равост. Аллоҳи меҳрубон бар ҳамаи ин узвҳои мо тавфиқ те, то аз зоти ту метарсидагӣ бошанд ва дар ибодати ту саркашӣ накунанд. Аллоҳи меҳрубон, дуогӯ ҳастем, ки имрӯз, ки алҳол ман ба осмон нигоҳ мекунам, чӣ қадар як осмони софе, бисёр як осмони тозае, чӣ як офтоби зебои рӯшанӣ дорад. Аллоҳи меҳрубон мулки мора, ватани мора, диёри мора ҳамеша пок ва ҳамеша соф, ҳамеша нек нигаҳ бидор. Аллоҳи меҳрубон ташвишҳое, ки имрӯз дар олам аст, нофаҳмиҳое, ки имрӯз дар байни мардуми рӯи дунё ҳаст, Аллоҳи меҳрубон мулки мора, мардуми мора, сарзамини мора аз ин ташвишҳо нигаҳ бидор. Худоё, ҳамеша дар ин диёри мо хубиҳоро ва некиҳоро, эҳтирома, тарси худоро, Аллоҳи меҳрубон, ҳамеша дар ин ватани мо ин неъматҳота нигаҳ дор. Хотимаи кормона ба хайр, гузаштагонмона раҳмату мағфират, бемориҳомона шифои комилу дар сафар будагӣ бародарои мора, модарои мора сафарҳошона муборак, ба хайр, корошонда кушоишу барор ва Аллоҳ ҳамеша дар паноҳи раҳмату нигаҳшон дорӣ. اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، آمین یا رب العالمین. Бародарони азиз ва гиромӣ, алҳол ман боз дар пешум чанд суолҳое дорум, ки бояд барои шумо гуфта гузарум ва иншоаллоҳ аз Худованд дуогӯем, ки баъди шунидан тавфиқи амал карданша бар мову шумо насиб гардонад. Бародаро, чанд бор шуд кадом бародаре аз мо рӯй ба рӯ хоҳиш мекунад, ки дар бораи ҳамин кушта шудани Абуҷаҳл, лаънати Худо бар ӯ бод, мегӯяд бар ҳамон чӣ гуна ҳамин Абуҷаҳл кушта шуд. Хулас, аз марги ҳамин барои мо як маълумоте бите. Ман, бародарони азиз ва гиромӣ, дар атрофи кушта шудани Абуҷаҳл хеле китоббинӣ ҳам кардум. Чандин китобҳое ки дар атрофи ҷанги Бадр, ки ин Абуҷаҳл дар ҳамин ҷанги Бадр кушта шид, аввалин набард, аввалин гӯем ғазое ки мусалмонҳои мо анҷом доданд бо ҳамроҳии паямбари нозанин, ин ҷанги Бадр буд. Ва дар ҳамин ҷанги Бадр, бародарони азиз, ин Абуҷаҳл кушта шуд. Вале чӣ гуна кушта шуд, ман аввалан қаблан барои шумо як камтарак маълумоте тиям, ки адади мусалмонҳо чанд кас буд, чӣ миқдор лавозимоти ҷангӣ доштанд, аз адади мушрикҳо чӣ миқдор буд, чӣ қадар онҳо лавозимот доштанд ва якду қиссае ки дар ҳамин дохил аз муҳаббати паямбари гиромӣ, ки асҳоби паямбар чӣ гуна паямбари гиромиро дӯст медоштанд, чӣ гуна аз ӯ пайравӣ мекарданд, ҷонҳошона дар роҳи дин бахшиданам якду қисса ҳам барои шумо ҳикоя мекунам. Бародарони азиз, аввалан адади мардуми мусалмон аз 313 нафар то 317 нафар буд. Ҳамагӣ дар дасти мусалмонҳо як ё ду асп доштанд, 70 шутур доштанд, 70 шутур доштанд, ки дар ин шутур мегӯяд то 3 нафар ҳам болоаш навбат ба навбат савор мешуданд. Яъне аз 313 то 317 нафар буд, ду асп доштанд, гӯем 70 шутур доштанд. Ҷамъ он чизе ки барои аз лавозимоти ҷангишон ҳамин миқдор, бародарони азиз, дар дасти мусалмонҳо буд. Ва байрақшон байрақи сафед буд. Дар дасти ҷаноби Мусъаб ибни Умайр буд. Байрақ дар дасти ҳамин бандаи некбахти Худо буд. Ва аз ҷониби муқобил, яъне аз мушрикои араб, 1300 нафар ҷангӣ буд дар ҳолати омодабоше ки бояд ки рӯбарӯ истодаву бояд ҷанги тан ба тан сар шавад. 1013 нафар, 1300 нафар ҷангиҳошон буд. 100 асп доштанд, 100 асп доштанд, 600 зиреҳи ҷангӣ, ҳамун бронежилетҳое ки мегӯянд дар танҳошон мепӯшиданд, дар киноҳо, дар филмҳо агар дида бошен, ки вақте ки мезананд, мақсад ҳамун корд аст ё найза ҳаст, таъсир намекунад. 600 зиреҳ доштанд, ҳамун зиреҳҳои ҷангӣ доштанд. Ба зами ин шутур адад надошт, адад надошт. Шояд 1000 буд, шояд 2000 буд, яъне шутуршон беадад буд, бародарои азиз. Ва ҳамроҳи ин 1013 нафаре ки аз тарафи мушрикои араб омада буданд, раҳбари калони ино Абуҷаҳл буд. Абуҷаҳл, бародаро, ира паямбар Абуҷаҳл ном гузошт аз ҳисоби бисёр ҷаҳлу ҷаҳолату ғазабу аз ҳисоби нафрати зиёдча номша Абуҷаҳл кард. Яъне Абу гуфта падара мегӯянд, ҷаҳл гуфта як одаме ки тамоман на дар ӯ раҳмай, на дар ӯ инсофай, на дар ӯ гӯем ягон сифати одамӣ пайдо намешавад, ӯро ҷоҳил мегӯянд. Яъне падари ҷоҳилҳо паямбари нозанин номаш монд. Ва иро ӯро ҳамчу номша дар Макка Абулҳакам мегуфтанд. Номи асосиш Амр ибни Ҳишом буд. Раҳбари ҳамин 1300 нафар, бигем қумондони калон, ҳамин Абуҷаҳл буд. Ва 9 нафар, мегӯяд, 9 нафар тоҷирҳои Макка, яъне пулдорҳои калоне ки Макка дошт, ҳамроҳи ин 1300 нафар, бародаро, то ҳамин майдони ҷанг ба тарафи Мадина омаданд. Ва ин 9 нафар вазифааш чӣ буд? Ҳар рӯз аз ҳисоби худшон 10 шутур мекушанд, дегҳо мондагӣ мепазанд ва ин 1300 нафара аз хӯрок таъмин мекунанд. Гӯем, бародарои азиз, дар нафарҳо ё аскарҳои Абуҷаҳл аз хӯрокаву аз пӯшокаву аз лавозимоти ҷангӣ ҳеҷ камбуде вуҷуд надошт. Вале ҳоли мусулмонҳоро дидем, бародаро, ки ҳамагӣ 70 шутур ва 2 асп. Тамом. Бо ҳамин инҳо чӣ доштанд мусалмонҳо, бародаро? Ирода доштанд. Инҳо ғайрат доштанд. Инҳо, бародарои азиз, эътиқоди бисёр мустаҳкаме доштанд. Инҳо бо худшон аз ҳама болотар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллама доштанд, ки ҳатто мегӯяд ҳазрати Умар, мегӯяд вақте оли оғоз нашида буд ҷанг, мега ҳабиби Худо дастоша бардошт тарафи осмон, мега ҳамчунон бардошт, мегам хел баланд дастораву дастош меларзиду дуо мекард, аз Аллоҳи меҳрубон пирӯзӣ мехост. Мега ҳатто ки ридошам дар замин афтид, вале дуо мекард, ҳатто гиря мекард. Ҳатто медонед дар дуош чӣ мегуфт? Мегуфт: Парвардигоро, ҳамин 313 нафар ки мо мақсад барои ҳифзи дини ту Бибинед, барои ҳифзи Қуръон омадем. Агар инҳо аз байн раванд, агар инҳо мақсад кушта шаванд, Парвардигоро, дигар дар рӯи ин замин нест касе, ки зоти тура ҳамд гӯяд, нест нафаре, ки ӯ миёнша хам кунада «Субҳона раббия алазим» ё саршамонад «Субҳона раббия алаъло» гӯяд. Аллоҳи меҳрубон, моро пирӯз бигардон. Аллоҳи меҳрубон, моро ғолиб бигардон, то пушти ин набарду пушти ин ҷангам боз мо ибодату итоати тура давом диҳем.